дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. нигаронии созмони ҷаҳонии беҳдошт аз афзоиши мубталоён ба COVID-19 дар Тоҷикистон. омодасозии лоиҳаи 20 санади ҳамкорӣ миёни Тоҷикистон ва Фаластин. Бадахшонро заминларза такон дод. мақомоти Арабистони Саудӣ ҳаҷи умраро ба сурати маҳдуд иҷозат медиҳад. тавсифи Трамп аз Нурмуҳаммедов беҳтарин размикори ҷаҳон аст. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамлоева. салом. намояндаи созмони ҷаҳонии беҳдошт дар Тоҷикистон аз афзоиши мубталоён ба COVID-19 ва илтиҳоби шуш дар ин кишвар ибрози нигаронӣ кард. Бахтигул Қориева гуфтааст ки дар 2-3 ҳафтаи охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди озмоишҳои таъйидшудаи афроди мубтало ба COVID-19 ва илтиҳоби шуш рӯй ба афзоиш аст, иттилоъ додааст хабаргузории Парсудей. ӯ дар айни ҳол дар бораи эҳтимоли густариши мавҷи дуюми ин беморӣ дар Тоҷикистон бо оғози фасли тирамоҳ ибрози нигаронӣ кардааст. намояндаи созмони ҷаҳонии беҳдошт дар Тоҷикистон бо ишора ба камбуди катҳои ташхиси COVID-19 дар кишвар гуфт ки бо кӯмаки созмони ҷаҳонии беҳдошт талош мешавад ки аз ибтилои қишраҳои осебпазири ҷомеа ва донишомӯзони мадорис ба вируси корона ҷилавгирӣ шавад. Қориева ба мақомоти Тоҷикистон тавсия кардааст ки санаи 11 октябр ва баргузории интихоботи президенти кишвар муқаррароти беҳдоштӣ ва фосилагузории иҷтимоӣ дар маҳалҳои райгирӣ риоя карда шавад. Маҳмадтоир Зокирзода, раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон бо Луай Исса, сафири Фаластин дар Тоҷикистон мулоқот кардааст. тибқи иттилои котиботи Маҷлиси намояндагон, зимни мулоқот ҳамкорӣ ва муносибатҳо миёни Тоҷикистон ва давлати Фаластин баррасӣ гардиданд. таъкид шудааст ки муносибат дар ҳоли рушд қарор дорад ва Тоҷикистон ба густариши ин ҳамкориҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. раиси маҷлиси намояндагон аз таъсиси гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкориҳои байнипарламентии Тоҷикистон ва давлати Фаластин ёдовар шуда, хостори бештари ҳамкориҳо шуд. сафири Фаластин Луай Исса аз раванди ободонию шукуфоиҳои кишвари Тоҷикистон ёдовар шуда, махсус таъкид намудааст ки мо воқеан ҳам бояд аз таҷрибаи сулҳи Тоҷикистон сабақ гирем. бинобар иттилои котиботи маҷлиси намояндагон, ҷонибҳо ҳамчунин аз омода гаштани лоиҳаи 20 санади ҳамкорӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистону давлати Фаластин изҳори қаноатмандӣ намуданд. ин маҷмӯи санадҳо созишномаҳое мебошанд ки 7 он дар арафаи тасвиб буда, 6 санади дигар мавриди баррасии ҷонибҳо қарор дорад, омадааст дар иттилоия. ҷумҳурии Тоҷикистонро заминҷунбӣ такон дод ва маркази он дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сабт гардидааст, хабар медиҳад хадамоти ягонаи геофизикии Академияи илмҳои Русия. бинобар иттилои манбаъ, қувваи заминҷунбӣ ба 4,4 балл баробар буда, он дар умқи 110 километр сар задааст. гуфта мешавад, маркази заминҷунбӣ ҳамагӣ 19 километр дуртар аз шаҳри Хорух буд. бар тибқи маълумоти мавҷуда, заминҷунбӣ соати 2:31 дақиқа рух додааст. алон маълумот дар мавриди талафоти ҷонӣ ва хисороти молӣ дар даст нест. пойгоҳи интернетии рӯзномаи размии Аккози Арабистон эълон кард ки ин кишвар ба дунболи бозкушоии тадриҷии ҳаҷи умра аст ки аз 6 моҳи қабл ба иллати густариши вируси корона дар ҷаҳон таълиқ шудааст, иттилоъ додааст радиои тоҷикии Садои Хӯросон. طبق اطلاع منبع بر اساس طرحی که وزارت کشور عربستان ارائه داده، عمره‌گزاران به صورت تدریجی مجوز حضور در مسجد الحرام را پیدا می‌کنند و در مرحله اول به تعداد محدود می‌توانند در این مراسم حضور یابند. طرح بازگشت تدریجی حج عمره مبتنی بر ساماندهی الکترونی است که بر اساس آن تاریخ و ساعت ادای فریضه حج مشخص می شود و عمره‌گزار باید گزارش پزشکی مبتنی بر سلامت نسبت به ویروس کرونا را در اختیار داشته باشد. وزارت حج عربستان سعودی روزهای نزدیک جزئیات و شرایط انجام حج عمره را منتشر می کند. бино ба гуфти президенти амрико Дональд Трамп, размикори доғистони Ҳабиб Нурмуҳаммедов беҳтарин варзишгари ҷаҳон дар муҳорибаи омехта новобаста аз вазн ба ҳисоб меравад, хабар медиҳад Russia Today. геҷиро муҳорибаи вазнин дар пеш аст, зеро бо беҳтарин размикори ҷаҳон вориди рақобат мешавад. ин як муҳорибаи бебаҳо хоҳад буд ва ман онро ҳатман тамошо мекунам, изҳор доштааст Трамп.
ёдовар мешавем ки муҳорибаи ҳабиб нурмуҳаммедов ва ҷастин гейчи санаи 24 октябри соли ҷорӣ баргузор мегардад. Гейчи 31 сола аз 22 муҳорибаи худ танҳо 2 маврид бохтааст. ҳарифи ӯ размикори доғистони ҳабиб нурмуҳаммедов бошад, ҳамаи 28 рақобати худро бидуни мағлубият анҷом додааст. сомиёни азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. То барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.